салому дуро дӯстонам. мавзӯи имрӯза бартари зан ва мард. дӯстонам, пеш аз оғоз кардани қисса аз шумо хоҳиш мекунем ки ба канали мо обуна шавед. зани азолиме савол кард: чаро ислом моро ба итоати шавҳари худ маҷбур кардааст, вале мардро ба итоати зан не? олим гуфт: чанд то писар дорӣ? зан гуфт: 3 то писар дорам. олим гуфт: аллоҳи меҳрабон туро ба итоати як мард амр кардааст, вале 3 марди дигарро ба итоат ва фармонбардори ту қарор додааст ва онҳо дохили ҷаннат намешаванд, магар бо итоаташон аз ту ва ҳасанаи муомилаашон бо ту бад бошад. пас бартарӣ бар кист? зан гуфт: ҳамду ситоиш аз они ӯст, ки ин неъмати исломиро насибам кардааст. модарони гиромиқадр, пас аз ин неъмат бифахред. дӯстонам, ҳатман ба канали мо обуна шавед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳи